ширкатҳои бузурги такси дар Русия ба мисли Яндекс Такси ва Убер ба таври оммавӣ ронандагони тоҷикро аз кор меронанд ва ё аз ҳамкорӣ бо онҳо даст кашида истодаанд. Хеле аз муҳоҷирони тоҷик маҳз аз тариқи таксиронӣ ва рондани нақлиёти ҷамъиятӣ даромад ба даст меоранд ва зоҳиран аз ин даромадашон маҳрум мешаванд. ҳамкорам Абдулло Ашуров аз субҳ ба таҳқиқи ин мавзӯъ машғул буд ва ҳоло ӯ бо мо дар студия қарор дорад. Абдулло, масъалаи манъи ронандагии муҳоҷирони тоҷик бо шаҳодатномаҳои тоҷикӣ аз соли гузашта дар миён аст. Чаро имрӯз дубора доғ шуд? салом шаалло. худдории ширкатҳои таксӣ дар Русия дар ҳоле аст ки 1 июли соли равон қувваи қонуни нав ба иҷро медарояд ки мувофиқи он тоҷикон бо шаҳодатномаи ронандагии содиркардаи Тоҷикистон ҳаққи мусофиркашонӣ дар Русия надоранд. маҳрум мондани муҳоҷирони кории тоҷик аз таксиронӣ дар Русия тибқи тағйироти нав ба қонуни бехатарии ҳаракат дар роҳ ва кодекси маъмурии Русия аст. қонунгузорон дар Русия ҳанӯз 1 соли пеш 1 июни соли гузашта ин қонунро мавриди амал қарор дода буданд, аммо дар чанд рӯзи пас аз ба иҷро даромадан ин қонун дар шаҳрҳои бузурги Русия, хосатан Москва ва Санкт-Петербург, бинобар канор зада шудани ронандагони тоҷик норасоии нақлиёт ба вуҷуд омад ва сокинони зиёде аз кор дер монданд. Дар натиҷа мақомоти Русия муҳлати иҷрои ин қонунро 1 солу 1 моҳ, яъне то 1 июли соли равон тамдид карданд. Аммо Абдулло, чаро муҳоҷирон дар фосилаи муайян шуда барои худ шаҳодатномаи ронандагии Русияро нагирифтанд? муҳоҷирони кории тоҷик мегӯянд шаҳло ки як мушкили аслии онҳо ин аст ки нозирони бозрасии давлатии автомобилии Русия ҳуҷҷатҳои онҳоро дар шаҳрҳои Москав барои супоридани имтиҳон ҳатто қабул намекунанд. таксиронҳои тоҷики дар суҳбат радиозодӣ буданд, гуфтанд дар давоми 1 соли ахир борҳо талош доштанд ки аз нав имтиҳон супурда шаҳодатномаи русӣ бигиранд, аммо муваффақ нашуданд. қонунҳое ки фаъолияти муҳоҷиронро дар ин соҳа маҳдуд мекунанд солҳои ахир дар Русия бештар шуданд, аз ҷумла манъи ҷалби муҳоҷирон дар соҳаи тиҷорат, савдо дар соли 2014 ва аз кор рондани муҳоҷирони кӯчароб аз Москав дар соли 2015. фаҳмо, ташаккур Абдулло. ва бинандаи азиз, ҷузъиёти ин мавзӯъ ба ҳамин зудиҳо дар сомонаи мо www.ozodi.org гузошта мешавад.